Opel Astra G соли барориш 2001 дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, ман инҷа CD плеер дорад дӯстони азиз. пробегаш 91000 километр пробег менад дӯстон. Документош гумрук. документош гумрук асосиан сахтои соли 2014 омдаги мошин. Даровати мондагӣ ихсос мана. 2014 омдаги асосиан даровати мондагӣ истод аст. ҳуҷҷатош гумрук оле. бисёр мошин. автопилот, бортош компютер, ҳама навротош ҳаст. гирӣ. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.6 инжектор, сӯзишвориш бензин дӯстони азиз. мана чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. аккумулятор нахпанал сервис пешшинондаги мана. мошин бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. нархи мошин 70000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 840 00 99. Mercedes Benz соли барориш 2004 дӯстони азиз. ман ин намуди бернаи мошин. ман ин намуди бернаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, бортош компютер, ҳама навротои ин замона. мани сентр замок дорад, сиденои пеша багрефт дӯстони азиз. пробег пробегаш ҳозир ба маълум не. мани ҳолати салони мошин сиденош лифт бо мани боз люкам дорад стеклянный. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 2.4 сӯзишвори бензин. растхонаш дӯстони азиз 10 сахта мегардад. мани ҳолати мотори мошин чӣ хеле ки дида истоде. нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 911 16 66. Hyundai Avante соли барориш 2010 дӯстони азиз. мошин вагон мебошад. мани намуди бернаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, мани ойначош кнопочный, коробкаш автомат титроник, мани инҷа CD плеер дорад, монитор, бортош компютер, дутта сиденои пеша багрефт сидени дӯстони азиз. пробегаш 103000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани ҳолати салони қафои мошин.
мотор 1.6 CDI so'zishvori benzin desoni aziz rasxodash 8 litr 9 litr va 8 litr begada maning holati motori moshin нархи мошин 90,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 2002. Сечка элеганс соли барориш 2000 дӯстони азиз мани намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, дутта сиденияи пеш обогрев, сентр замок ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 336,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз мани ҳолати салони қафои мошин мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин расходаш газ киди 80-85 километр мегардад. ёдовар мешавем газаш евро 4 дӯстони азиз. нархи мошин 95,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 82 69 99. дӯстони азиз шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касби студия баҳодур дар хизмати шумо. студия баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.